салом алейкум. Суҳбати имрӯзаи мо доир ба моддаи 228 кодекси ҷиноии Федератсияи Россия мегузарад. Барои чӣ ин моддаро татбиқ мекунанд? Кадом ҷазо бо ин модда пешбинӣ карда шудааст ва оё мешавад ки бо дастгир шудан бо ин модда аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод шуд? Инак моддаи 228 кодекси ҷиноии Федератсияи Россия, яъне Уголовный кодекс Российской Федерации, ин муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор, моддаҳои психотропӣ ва ё бо ин ҳаммонанд маводҳо мебошанд. Яъне харид, тайёр кардан, истеҳсол кардан, кор кард, интиқол ё фиристодани ин маводҳои мухаддир ҷиноят ба ҳисоб мераванд. ҷазои камтарин мутобиқи моддаи 228 кодекси ҷиноии Федератсияи Россия ин ҷарима ба маблағи 40,000 рубл ба ҳисоб меравад ва ҷазои ниҳоӣ, яъне максималӣ мутобиқи моддаи 228 ин маҳрум кардан аз озодӣ ба муҳлати то 15 сол мебошад. Агар ин амалҳо мутобиқи моддаи 228 ва боз бо мақсади фурӯш бошад, яъне истеҳсол, кор кард, нигаҳдорӣ, интиқол додан бидуни фурӯш буд ин ҷазои ниҳоӣ то ба муҳлати 15 сол. Лекин агар харид, нигоҳдорӣ, тайёр кардан, кор кардан, интиқол ё фиристодан бо мақсади фурӯш бошад, пас ҷазои ниҳоӣ метавонад ки то ба абад бошад, яъне пожизненный срок ҳам метавонад гирад. муайян кардани ҷазо аз ҳаҷми маводҳои нашъадор ки аз шумо дастгир ва мусодира карда шудааст вобастагии калон дорад. мутобиқи Уголовный кодекс, яъне кодекси ҷиноии Федератсияи Россия, ҳаҷми маводҳои нашъаовар ба 3 қисм ҷудо мешаванд. Ин ҳаҷми кам, начандон калон ва ҳаҷми калон мебошанд ки аз тарафи ҳукумати Федератсияи Россия тасдиқ карда шуданд. Барои ҳар як намуди маводи нашъаовар ҳаҷм ва ҷазои гуногун татбиқ карда мешавад. ҳаҷми ҳашиш ё гашиш барои муайян кардани ҳаҷми камтаринаш 2 граммаш кифоя аст ва масалан барои героин бошад танҳо 0,5 яъне ним грамм кифоя аст ки онро ҳамчун ҳаҷми кам эътироф намоянд. барои ҳаҷми калон эътироф намудани ҳашиш аз 10 ва зиёда килограмм эътироф карда мешавад ва танҳо 1 кило героин ё зиёда аз он ҳаҷми калон ба ҳисоб меравад. оё метавон ки нафареро ки бо моддаи 228 дастгир карда шудаасту ҳоло гумонбар ҳаст аз ҷазои ҷиноятӣ озод кард? аксаран фикр мекунанд ки бо ин модда агар шаҳрванд дастгир шавад, пас ӯ ҳатман ҷазо мебинад. ин фикр нодуруст аст. на ҳар як парвандаҳо вобаста ба ин модда ба суд мераванд ва ҳукми ниҳоиро мебинанд. ҳамаш аз он вобаста аст ки то ба кадом андоза ин парвандаи ҷиноятӣ босифа таҳқиқ ва тафтиш карда шудааст. бо ҳар як ҳодиса ва ҳар як парванда вобаста ба моддаи 228 кодекси ҷиноии Федератсияи Россия таҳқиқ ва корҳои оперативии ҷустуҷӯии алоҳидагӣ лозим мебошанд. адвокати дастгиршаванда ё гумонбаршуда метавонад дар ҳар як ё ҳар хел марҳила ба парванда ҷалб карда шавад. ҳар қадар барвақттар ки адвокати дастгиршаванда ё гумонбаршуда ба парванда ҷалб карда шавад, ҳамон қадар шанси дастгиршаванда ё гумонбаршуда барои гирифтани ҷазои сабуктарин зиёд мешавад. ҳангоми бурдани тафтишот ва ё пурсиши дастгиршаванда ё гумонбаршуда чиро бояд дар аввал донист? гумонбаршуда бе иштироки адвокат набояд ягон нишондод бидиҳад ва ягон ҳуҷҷатро имзо накунад. ҳуқуқ дорад ки мутобиқи моддаи 51 Конститутсияи Федератсияи Россия бар зидди худ нишондод надиҳад ё аз додани нишондодҳо бар зидди худ худдорӣ намояд. ва агар тафтишот ба шумо адвокати давлатӣ, яъне адвокати бепулро пешниҳод кардааст, пеш аз оне ки бо ӯ дар алоҳидагӣ суҳбат карда стратегия ва позитсияи ҳимояи худро аниқ кардан, ҳеҷ вақт дар ҳузури ҳамон адвокат нишондод надиҳед. яъне пеш аз оне ки шумо нишондод медиҳед дар ҳузури адвокате ки аз тарафи давлат ба шумо пешниҳод карда шудааст, бо ин адвокат маслиҳат кунед. ва баъд аз оне ки бо ӯ суҳбат мекунед дар ҳузури ҳамин адвокат, агар ки лозим шуморед, метавонед ки дар ҳузури ҳамин адвокат
ва муфаттиш нишондодҳоятонро бидиҳед. Ва агар шуморо дастгир карда бошанду муайян накарда бошанд ки шумо маводҳои мухаддирро барои оянда ба фурӯш гузоштан харидорӣ карда ҳастед, ҳеҷ вақт нагӯед ки онро шумо дар оянда бояд мефурӯхтед, ки ҷазои камтаринро бибинед. бинандаҳои азиз, ин буд маълумоти мухтасар доир ба моддаи 228 кодекси ҷиноии Федератсияи Россия, яъне муомилоти ғайриқонунии маводҳои нашъадор дар Федератсияи Россия. умедвор ҳастам ки аз тамошо кардани видеои мазкур шумо маълумоти заруриро ба худ ҷалб кардед. саломат бошед. худованд нигаҳбони шумо.